Холсу. Холсу. дар ин муҳориба варзишгари кунҷи сурх бо усули буғӣ кардан ғолиби муҳориба дониста шуд. хоб Саидов Муҳаммадҷон аз толори варзиши Лион. Стоп. дар ин козмои аз сабаби лаб додани ба татами рақами ду даъват карда мешавад дар вазни то 36 килограмм Каримов Алишер аз толори варзиши Сомон Кунҷи сурх, Шлеми сурх ва Қосимов Аббос аз толори варзиши шаҳри Нора Кунҷи Кабул.